салом, як хабар. аз 1 сентябри сол дар мактабҳои душанбе журнал ва рӯзномаҳои электронӣ ҷорӣ гаштааст. пас аз соли нав бошад, рӯзнома ва журналҳои анъанавӣ истифода нахоҳанд шуд. аз сароясати маорифи шаҳри душанбе ба Азия плюс хабар доданд, ки ҳоло ҳамаи мактабҳои давлатӣ ва хусусии пойтахт ба низоми электронии дониш пайваст шудаанд. ҳоло танҳо баъзе макотибе ки таҷрибаи кор бо низоми е-донишро надоранд, дар баробари рӯзнома ва журнали электронӣ аз анъанавӣ низ истифода менамоянд. аммо онҳо низ пас аз соли нав танҳо аз рӯзнома ва журнали электронӣ истифода хоҳанд кард. ба гуфтаи мақомот, баъди пайваст шудан ба низоми е-дониш дар ҳар як синф барои омӯзгорон компютер гузошта мешавад. баҳои хонанда ва шарҳи он дар компютер ворид карда мешавад. ин баҳо ба таври худкор ба рӯзномаи электронии хонанда мегузарад, ки воридон метавонанд тариқи онлайн аз он огоҳ шаванд. ин барнома ҳамчунин дастрасӣ ба маҷаллаи электронӣ, рӯзнома, ҷадвал, ҳузури хонандагон ва фаъолият дар дарсҳоро фароҳам намояд. тавассути барномаи дониш волидон метавонанд вақти ба мактаб омадани фарзанди худ ва рафтани онҳоро назорат кунанд. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.